салом алейкум, дӯстони азиз. Бисёри шумо дар бораи анами стик от маршин мепурсем. Барои разглаживания маршин стик ҳастай, беҳад сифати хуб дорад. шумо метавонед дар интернет просто бинависен. инам хеле балзамае, фаҳмиден? аями ширкати атоми бо ида каталог ҳар вақт нестай ҳозир в наличии шидагиай. ира метавонен шумо пешай хоб бушакен умуман рӯзи дурӯз агар дар хона бошен метавонен истифода барен. эффекташ беҳад зурай. маршинкотона хеле эффекти лифтинг метия мешаванд. короче ман худмай ҳами истифода мебарам духтаро. ина ман 42 солаем, 10 соли охир шид ман косметикаи атоми истифода мебарам. беҳад қаноатмандам, мада маҳқулай. шумо низ метавонед заказ кунед. мо ай инон да офисмон дорем фурӯши. рақамомон да бинависе, ҳатман шумо